ширкати софсавдо барои зиёд кардани риш ва ё барои зиёд кардани мӯи сар ва ё барои нест кардани доғҳои сафед аз бадан ва ё барои зиёд кардани қувва ба шумо ёрӣ мерасонад ва инчунин доруҳои варзишӣ, протеин ва гейнерҳо бо нархи арзон. Дастсафка ба ҳама шаҳрҳои Федератсияи Россия дар муддати 5 соат карда мешавад. Аз номи юристиҷаи муроҷиат кунед, тахфиф карда мешавад. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Тамошобинони азиз, мо имрӯз дар бораи даъват кардан ба хизмати ҳарбӣ ба шумо мефаҳмонем. фармон аллакай ба имзо расидагиай ва шахсиятҳое ки ба мо саволҳо равон кардагиянд тӯли чанд рӯз мешава. барномаи оянда ё ки дар дигар барномааш ҳамаи саволҳоро яку якбора ҷамъоварӣ карда ҷавоб мегардонем. ба мисли ҳарвақта дар аввали навор қурби асъори имрӯзара пешниҳоди шумо мегардонем. мутобиқи маълумоти Бонки Миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон барои имрӯз 1000 рубли русӣ баробар мебошад ба 157 сомон ва $100 бошад баробар мебошад ба 1132 сомон, 100 евро бошад баробар мебошад ба 1360 сомонӣ. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон фармони даъвати тирамоҳӣ ба аскариро имзо кард. Эмомалӣ Раҳмон, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, фармон дар бораи ба эҳтиёт рухсат додану ба хизмати ҳарбӣ даъват кардани шаҳрвандонро имзо намуд. Яъне ки аллакай фармон ба имзо расид, фармони даъват кардан ба хизмати ҳарбӣ, призифи тирамоҳӣ ва фармоне ки шахсиятҳое ки аллакай 2 сол хизмат кардан ҷавоб доданшон, озод шиданшон, соҳиби билети ҳарбӣ мешаванд ва ҷавобшон метиҳанд. ва ногуфта намона ки дар и фармон шаҳрвандоне ки синни солшон ба 18 сола расидагиай даъват мекунанд ба хизмати ҳарбӣ то синни соли 27 солара. бисёри шахсиятҳо савол метиҳанд ки оё 27 сола бошӣ ба хизмат даъват мекунанд ё ин ки не. албатта шахсиятҳое ки 27 солаанд ба хизмати ҳарбӣ даъват карда мешаванд. ҳамун рӯзе ки 28 сола мешавед, баъдан аз даъват кардан ба хизмати ҳарбӣ озод мешед ва идомаи даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ тирамоҳӣ то 30 ноябра идома мекунад. ва инчунин раиси ҷумҳур вазорати тандурустиро вазифадор кардааст ки барои муоинаи тиббии даъватшавандагон табибону мутахассисони бо таҷрибаро сафарбар намояд. дар даъватҳои гузашта ба артиш сокинон аз истифодаи зӯроварӣ ё ин ки аблава шикоятҳои зиёд доштанд. ба ҳамин хотир дар и қарори президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон махсус омадагӣ астае ки вазорати тандурустиро вазифадор кардагиае ки дар ҳамон ҷойҳое ки бояд шаҳрвандо аз муоинаи тиббӣ бигзаранд, духтурои баландтаҷриба гузошта шаванд то шахсиятҳое ки агар ягон беморӣ доранд муайян кунанд ҷавобшон диҳанд. ва оиди як чизи дигарам дар охири видео ба ҳамаи шумо мефаҳмонем ки айни ҳол хизмати пулакӣ чӣ хеле ки мегӯян аллакай и қонунам ба имзо расидагӣ ҳастай, вале дар ҳар призов ба як миқдори муайян шаҳрвандон метавонанд ки ба миқдори 25200 сомон пардохт кардан аз даъват кардан ба хизмати ҳарбӣ ё 2 сол хизмат кардан озод бишаванд. ин буд барномаи мо оиди даъват кардан ба хизмати ҳарбӣ призифи тирамоҳӣ, яъне ки фармонош аллакай аз ҷониби президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ба имзо расид. барномаҳои дигари моро интизор бошед ва дар канали мо обуна шидана фаромӯш намекунем. то барномаҳои дигар худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. нафароне ки дар Федератсияи Россия қарор доред ва ба шумо духтури дандон бо нархи арзон лозим аст, пас ба рақамҳои рӯи экран муроҷиат намоед. сафед кардани дандонҳо, нест кардани чирки дандон ва инчунин кандани дандон бо нархи арзон. ҳатман аз номи юристиҷаи гап занед, скидка дорад.